бинобар иттилои вазорати корҳои дохилӣ дар ҳодисаи маргбор санъаткори шинохта Баҳром Ғафурӣ ба ҳалокат расида, ду нафари дигар Баҳодур Зарипов ва Ислом Анварзода бо ҷароҳатҳо ба бемористони қарияи боло интиқол дода шуданд. Вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд, ки ронандаи Ландкрузер 200 Ислом Анварзода муовини прокурори ноҳияи Фирдавсӣ буда, баъди ташхиси тиббӣ муайян шуд, ки ҳар се дар ҳолати мастӣ қарор доштанд. вазорат дар шарҳи сабаби ин ҳодиса гуфт, ки ронанда суръати автомашинаро баланд карда ба автомашинаи тамғаи КамАЗ бархӯрдааст. ҳодиса аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ва бозрасии давлатии автомобилии ноҳияи Исмоили Сомонӣ тафтиш мешавад. наздикони шодравон мегӯянд, ки маросими ҷанозаи Баҳром Ғафурӣ соати 12 санаи 7 августи соли равон дар манзили модараш воқеъ дар маҳаллаи маъруф ба ҳазрати Мавлоно баргузор мегардад. Парвиз Ашуров, яке аз дӯстони Баҳром Ғафурӣ, ки шоми гузашта бо ӯ дар як маҳфили арӯсӣ ҳузур доштанд, ба радиои Озодӣ гуфт, ки ин овозхон соатҳои тақрибан 21 аз тарафхонаи як качинору баромада гуфтааст, ки ба манзилаш меравад ва барои устоҳо, ки машғули таъмири хонааш ҳастанд, масолиҳи сохтмонӣ мебарад. бо иштироки як гурӯҳ ҳунармандон дар ин маърака будем. Баҳром низ сурудхонӣ кард. мо аз акаи Баҳром хоҳиш кардем, ки ҳамин шаб бо мо бошад, хурсандӣ кунем. гуфт: бисёр дилам мехоҳад шиштану, лекин дар хона устоҳо кор карда истоданд. баъзе чизҳо фармоиш доданд, бояд ҳамонҳоро харидорӣ кунам. тақрибан соатҳои 9 шаб Баҳром аз назди мо рафт. ним соат пас боз бо ӯ тамос гирифтем, ки як барнома карданием. гуфт: биёед дар студияи худам сабт мекунем, афзуд Парвиз Ашуров. ёдорас мешавем, ки Баҳром Ғафурӣ аз сарояндаҳои машҳури эстрадаи тоҷик дар як садамаи нақлиётӣ ҷон бохтааст. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон гуфт, ки ҳодиса соати 4 субҳи санаи 7 августи соли ҷорӣ дар наздикҳои донишгоҳи омӯзгорӣ рух додааст.